салом алейкум, бо шумо ҳастам хушинос Ширин Ибронова ва имрӯз як хабари муҳимро ба шумо мефаҳмонам. бо диққат аз аввал то охири видео гӯш кунед, видеоро падилиса кунед, фиристонед, то ки ҳамватанони мо айни ҳол сарсону саргардонан истифода баранд. таги 1000 нафар аз Тоҷикистон рӯзҳои охир ба Русия сафар карданд, яъне ки ба Русия омаданд, сарҳади Русияро убур карданд ғайриқонунӣ, яъне низакона границаро гузашта вориди Русия шуданд. рӯйхати онҳо дар дасти мақомоти махсус, яъне ки ҷой дорад. нисбати онҳо чораҷӯӣ сар шудааст. дар ҳақиқат мумкин баъзеаш табобат омадааст. онҳоро низ дар рӯйхати ҳамун дигарон, дар рӯйхати ҳамун сиёҳ, яъне ки мондаанд. чӣ кор кардан лозим? то охири видео метавонед ки гӯш кунед ва видеоро метавонед падилиса кунед, то ки дигарон фаҳманд. дар каналам қариб ҳамаи видеоҳои ман аз рӯи қонунҳо, кодексҳо гирифта мешаванд ва ба шумо пешниҳод мешаванд ки шумо ба забони тоҷикӣ сода онҳоро бинеду, яъне ки тамошо кунед, лайк гузоред, класс монед, то ки видео дар саҳифаи ютуб паҳн шавад, дигар ҳамватанон бинанду дар оянда ҷиноят накунанд, хатогӣ накунанд. ман ба ҳамон хотир видео мекунам ва хоҳиш мекунам ки лайк гузоред. ва ҳатто нафарони умуман русиро намедонанд, қонунро намедонанд, ҳуқуқи худро намедонанд, ба хотири ҳамонҳо, чунки зиёд саволҳо ба ман медиҳанд, дар асоси анами саволҳои мардум ман видео мекунам. баъзеҳо дидау дониста дар саҳифаҳои интернетӣ ба видеоҳои мо эрод мегиранд, ҳатто менависанд таъна зада ки шумо ба хотири просмотр лайк видео мекунед. худашон як ҷумла ба фоидаи мардум наменависанд, аммо ба гапҳои сафсатаи зиёд машғуланд, бо ба зами нисбати масалан канали мо ё ки видеоҳои мо эрод мегиранду менависанд. барои ҳамин барои ман фарқе надорад ки чӣ менависад. ман фақат саволҳои мардумро гӯш мекунаму сообщени онҳоро ба воситаи телефон мехонаму як ҳамин видео карда пешниҳод мекунам ба хотири савоб. ба ман як савоб расад, ҳамон басанда аст. ва ҳаминро ба шумо гуфтаниам ки видеоҳо ё қонунҳое ки ман пешниҳод мекунам ба ман ё оилаи ман, наздикони ман лозим нестанд, чунки мо огаҳ ҳастем. ин барои шумо лозим аст. нафарони Русия намедонед, қонуна намедонед, ҳуқуқа намедонед, марҳамат бинед, хонед, нависта гиред дар видеоҳо тамоми адресҳо, телефонҳои тамоми иdoraу мақомоти Русия ва Тоҷикистон ҳастанд. нависта гиред барои як рӯзе ки мабодо мана чӣ хеле ки имрӯз 1000 нафар омадаанд ғайриқонунӣ, ба ҳамин нафарон лозим аст. ғайри ин гуфтаниам ки баъзеҳо занг задан 2 шаб 3 шаб моро нороҳат кардан ки мо масалан дар канали шумо обуна ҳастем, подписчик ҳастем, аммо чунин видео надоред оиди граница. ман дар ҳайрат мондам, чӣ хел чунин видео надорам, вақте ки шумо агар дар ҳамин канали ман бошед, чӣ хел надорам. ман исбот мекунам. ана ҳамин видеоро дида истодед, номери 101 23 сентябри 2020 сол дар бораи граница пурра қонунӣ ман фаҳмондаам. нафарони дидан истифода бурдан, раҳмат гуфтам, марҳамат. набори дигар исбот кардам. ҳаминро аз аввал то охир гӯш кунед, бинед, баъд мефаҳмед ман чӣ гуфтаам. ва боз моҳи январ ман видео кардам. бози вай видеоам низ кофта ба шумо нишон медиҳам, то ки шумо манро рӯйрост гуфтед ки дар канали шумо оиди граница наёфтем, надидем. ана оиди граница бо бинед. мана наистаги видеои ман пограничный служба дидед. мана анами видео пурра рақами видео 157. инро пурра ман дар асоси қонун гуфтаам ва киҳо омадан сарсон саргардон шудан, баргардонида шудан, пурра ман гуфтаам, нишон додам. марҳамат бинед, истифода баред дар канали ман. барои ҳамин гуфтан лозим нест ки дар канали шумо нест. дар канали ман тамоми мана мақомотҳои Тоҷикистон, Русия ҳастанд, рақами телефоношон ҳастанд ва сайтҳои интернетишон ҳастанд. ҳамун канали ман ки дароед, як ба як канала бинед, блокнот варақ гиред, нависед рақами телефон, сайтҳои интернетӣ, барое ки ба шумо лозим аст, ба ман лозим нест. ин ба шумо, барои шумо кардам ки шумо гиред. нафароне ки дар ҳақиқат барои табобат омадед, ба шумо гуфтаниам, бо диққат гӯш кунед, регистратсия кунед, тез равед ба ҳамун клиникаҳои шахсӣ ё беморхонаҳо, регистратура равед, дарав картаи тиббӣ кушоед, картаи тиббиро кушодед, ба ҳамун табиби дахлдор рафта муроҷиат кунед. дар ҳамун картаи шумо ҳамун табиб нависад шумо чӣ касал доред, барои чӣ омадед, фамилия, имя, яъне ном насаби табибро дар як коғаз навишта гиред ҳатман. ва ҳамун картае ки табиб менависад ҳамонро копия кунед, нусха кунед, болои картаро ва дохили картаро. 2 нусхагӣ карда, якта дар киса монед, яктаи дигар дохили сумка монед. ҳамон нусха кардагӣ ҳамон ҳуҷҷатҳоро, яъне картаро ҳатман ба наздикони худ ба воситаи телефон равон кунед ки шумо дар фалон клиника, балница
мана врачи шумо фалонӣ таҳти назорати духтур ҳастед, то ки онҳо бидонанд мабодо агар дастгир шавед, ғайриқонунӣ дастгир шавед, маҳкам шавед, мумкин имконияти телефон кардан набошад. вақте наздикони шумо ҳамон ҳуҷҷати шумо равонкардагиро мебинанд, ҳамон сурати картаи шуморо, врачи шуморо, телефони ҳамон клиника балнисаро дарав занг мезананд, ягон юрист адвоката мегӯянд ки марҳамат ан ҳамино исботан шумо яъне ки ҳимоя кунед фарзанди моро ё шавҳари моро. барои ҳамин ба шумо ман қонунӣ фаҳмонда истодам, бо диққат гӯш кунед ва вақте ки класс мемонед, видео паҳн шавад, дигарон мебинанд. класс монед то ки ҳамватанони мо бубинанду дигарон низ ҳамин видеоҳоро истифода баранд, чунки дар ин видеои ман тамоми мақомоти идораҳо суроға, адрес, телефон, сайтҳои интернетишон ҳастанд. ба ғайр аз ин гуфтаниам ки вақте ки дастгир мешавед, шуморо мепурсанд, шумо метавонед гӯед ки намояндаи консулгарӣ ё сафорати Тоҷикистон даъват кунед, мо дар ҳузури онҳо гап мезанем. ё ки адвокат, юристе ки агар шумо боварӣ доред, онро метавонед даъват кунед, дар ҳузури он вай ҳуқуқ доред гап занед. ҳуқуқ надорад ҳамун шахсе шуморо дастгир карда бошад, нагузорад ки шумо масалан консулгарӣ телефон кунед ё сафорат ё вазорати корҳои хориҷии Тоҷикистон ё МВД Тоҷикистон ё ба хешу табор. ҳуқуқ надорад шуморо манъ кунад. шумо бояд занг занед, фаҳмонед. ғайри ин ҳаминро гуфтаниям, агар ки занг зада натавонистед, имконият нашуд, телефонтоно надодан, шумо чӣ кор кунед? ҳамон протоколе ки шуморо мепурсанд, дар ҳамон протокол нависед ки ман дар тафтишот чизе намегӯям, фақат чиз нишондоде дорам, байонете дорам, дар мурофиаи судӣ, дар назди суд, яъне ки нишондод медиҳам. нависед, имзо монед, числоро монед, ҳамон рӯза числоро монед, дар дасти ҳамон муфаттиш ё тафтишот диҳед. вайҳо ҳамон делаи шуморо гирифта суд равон мекунанд. баъд дар суд метавонед ки ягон адвокат ё юристи ҳуқуқшиносе ки мешиносед ё ки намояндаи масалан консулгарӣ, сафоратро меёбед, нафареро ки меёбед. бисёр ҳастанд тоҷикони мо ҳомиёни ҳуқуқ дар шаҳри Москва ва дигар шаҳрҳо, яъне ҳимоя мекунанд, онҳоро меёбед ва метавонанд ки онҳо ҳуқуқи шуморо дар суд ҳимоя кунанд. барои ҳамин ҳуқуқи худро донед ва ғайр ин гуфтаниам ки эҳтиёт бошед, пора надиҳед, ки пора додан ҳам ҷиноят аст. бисёр инсонҳо барои 500 рубл, 1000 рубл пора додан, айни ҳол дар турма маҳбас нишастанд. баъзеаш то тай 100,000 рубл ҷарима супориданду ба Тоҷикистон рафтанд. инро ман дидам, шоҳид ҳастам, медонам. барои ҳава эҳтиёт бошед, пора надиҳед, ин ҷиноят аст. ва канали ман ки даромадед, тамоми вазорати идораҳоро айни ҳол имконият доред, дастгир нашудаед, бинед, рақами телефони онҳоро гиред, занг занед, маслиҳат гиред ё ки огаҳ кунед онҳоро. ва ғайри ин кадом юрист ҳуқуқшиноси тоҷик дар кор аст, дар ютуб канал доранд, телефон доранд, марҳамат онҳоро ёбед, рақами телефоншон онҳоро хабар кунед. яъне ки омода бошед, тайёр бошед. вақте дастгир шудед, мумкин имконият нашавад ба шумо. ва барои ҳамин ба шумо муфассал ба забони тоҷикӣ фаҳмондам. дар амони худованд бошед. видеоҳои манро бинед, ба дигарон фиристонед, лайк монед, класс монед, то ки видео паҳн шавад дар ютуб, дигарон бубинанд, истифода баранд, сарсону саргардон нашаванд. нафароне ки дидау донистан ҳамин видеои маро бо сафари Русия кардан, соати 2-3 шаб ба ман занг задан, манро аз хоб ҳатто бедор кардан. ман ба онҳо гуфтам, вақте ки ман ба шумо видео кардам, фаҳмондам имрӯз ки бовар накардед, ба гуфтаҳои мо омадед, дигар ман ба шумо кӯмак кардан наметавонам. шумо медонед ҳамон мақомоти ҳифзи ҳуқуқ. дар амони худованд бошед. ба касе лозим аст агар ки тезтар видеои моро сари вақт бинад, подписат кунед, обуна шавед, автоматически видеоҳои моро мебинед. дар амони худованд бошед.